Салому алейкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Dom TJ. Тамошобинони гиромӣ, айни ҳол қарор дорем дар назди бинои Milana Moda, яъне доми Milana Moda мебошад. Ана инҷо маркази савдои арзон. Хонаи имрӯзаамон дар пушти ҳардуи ҳамин бино ҷойгир аст. На, аз ин тараф қара боло мебошад. Аз ин тараф агар болотар равем эстакадаи 82 микрорайон мешавад ва хонаи имрӯзаамон дар ҳамин территория ҷойгир аст. ҷош ҷои нағз мебошад. Марҳамат, сабеми азиз. Пушти доми Milana Moda ҷойгир аст дар якум ошуна. Марҳамат, не дворш мебошад. худи дом аз 4 ошуна иборат аст. Доми советӣ мебошад. Марҳамат, саб мекунем. дӯстони азиз, хона се хонага мебошад бо масоҳати 62-20 метри квадратӣ. дар якум ошуна ҷойгир аст. Марҳамат, инҷо кухня, инҷо меҳмонхона, инҷо ҳоҷатхона бо ҳамом ва дар инҷо бошад дӯстони азиз, ду дар хона аст. Марҳамат, аз кухня яъне ошхона сар мекунем. тамошобинони гиромӣ, хотиррасон мекунем ки хона бо тамоми чизу чорааш фурӯхта мешавад. документҳои хона 100% мебошад. ҷошам бениҳоят ҷои хуб, 84 микрорайон, дар наздикиш ҳамаи чизи лозима ҳаст. дӯстони азиз, хона бо барқ ва оби ҳамавақта таъмин аст. отоплениям дорад. мегузарем ба меҳмонхона. нархи хона $48,000, $545,000 сомонӣ ё ин ки $3,526,000 рубл. савдоам мешавад. дӯстони азиз, рақамҳои соҳибаш дар рӯи экран 918 11 18 44 WhatsApp доранд. аз номи канали Dom TJ гап занед. мо боша мегузарем ба ҳоҷатхонаву ҳамом. ҳоҷатхонаву ҳамом. дӯстони азиз, боз дар инҷо саунаам ҳаст. марҳамат, мегузарем ба дуюму сеюм ҳуҷраи истихоматӣ. инҷо дӯстони азиз, дуюм ҳуҷра. мегузарем ба охирон ҳуҷраи истихоматӣ, сеюм ҳуҷра. хеле ки гуфтем, хона бо тамоми чизу чорааш фурӯхта мешавад. чизе ки дар хона ҳаст, ҳамаш меистад. маълумоти хона боз якбори дигар такрор мекунем. се хонагам бо масоҳати 62-20 метри квадратӣ дар якум ошунаи бинои советӣ. худи дом аз 4 ошуна иборат аст ва хона қарор аст дар 84 микрорайон. пушти доми Milana Moda. ҷош ҷои бениҳоят хуб мебошад. бо барқ, об ва отопления таъмин аст. ремонти хуб дорад. нархаш $48,000, $545,000 сомонӣ ё ин ки $3,526,000 рубл. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экран 918 11 18 44 WhatsApp доранд. аз номи канали Dom TJ гап занед, савдо мешавад. мо боша хайру хуш мекунем. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. то боздид, барори кор шумода. худо нигаҳбонтон боша.